салому дуруд ба кулли ҳамватанон, ба кулли бародарон ва ба кулли подписчикон. саломат бошен. ман хостам ки дар комментария шумо навистен, ман ҷавоби ҳар яки шуморо ман бугум. чӣ гуфтанем барои инстаграмуму, барои ютубум, барое ки ҳамуқ обуначиҳое ки дар ман ҳастен, сарбаланд бошед, зинда бошед. ташаккури зиёд мегӯям ки тӯли 3-4 сол мешава якҷояем. хубай, бадай, гандай, мақсад якҷоя. ҷош омад хандидем, ҷош омад гира кардем, ҷош омад бохтем, ҷош омад сӯхтем. якҷоя будем тӯли 3-4 сол. чӣ гуфтанем? иҷода бисёри баъд маро навистесиян ки ака дӯстмуроҷон ҳоҷӣ шидӣ, мақсад номта алишка, номта алишка. ман рости гап доғум ки ҳамон дон жуани навистагиро бигириму удалит кунам. некем ҳам инстаграмумда, ҳам ютубумда иҷода бачаҳо ҳастанд, одамои техникӣ ҳастанд. акмал ҷумаева илтимос кардем ки ҳамиро биги вайка. мега иҷа мактуб мекунӣ барои ҳамин нома алиш кардан, чӣ хеле ки паспорта алиш мекунӣ, ҳам хеле давдав доштай бародарон. шумо мада фақат вақт битен ки мо мақсад бо амрӯи инстаграму бо амрӯи ютуб мо гап занем. мақсад ки ман ютубда галочка дорум, бисёри баъд илтимосшонам кардем. фақат мега ки вақт дар кор, вақт дар кор. ака ман бароям хостам ин видеоро кунам, бисёри баъд аз ин комментариҳоро хондам ки ака дон жуана чӯба алиш накардӣ, дон жуана чӯба алиш накардӣ, мақсад ҳоҷи дӯстмурод мекардӣ. бисёри баъд ҳамин саволот пайдарпай шидастам. барои ҳамин қай видеоро ман хостам ба хоҳиши дили шумо ман ҳамин видеоро бикунаму то ки шумо қаноатманд бошед. дӯстони азиз, мо мактубам кардем ҳам ютубда, ҳам инстаграмда. иншоалло ки ба хости худо мактуб кардагем. рӯзои наздикда иншоалло ки алиш мекунад нома. ҳамун шарипов дӯстмурод мешава. зинда бошед. боқӣ паноҳи ҳамаи шумо ба худо бошад. дӯстони азиз, албатта ки мо кӯшиш мекунем ки баҳри таби дили шумо тамоми табиати тоҷикистона, тамоми табиати биҳиштосои тоҷикистонмона ма ба навор мегираму то ки шумо тамошо кунеду ҳаловат бибаред. албатта ки ман тасмим гирифтам тамоми тоҷикистона мегардаму ҳамчун сайёҳӣ тамошо мекунам ва чанқе ки тонистам баҳри шумо ба навор мегираму то ки шумо ҳам бибинеду каме ҳам бошад ҳаловат бибаред. боқӣ тансаату хонобод бошед. дар куҷое бошед набошед, худованд ёру мададгортон боша. давлати дунёро аз сартон бирезона. худованди бузург дасти кама набинед. ҳама вақт падару модаротон дар болои сартон соябон бошад ва дар оғӯши фарзандотону дар оғӯши оилатон бошед. боқӣ сарбаланду хонободу тансаат бошед.